Ladies and gentlemen, let us welcome of teams Palestine and Australia. Please stand up if you're able to for the national anthem of Palestine. And now, the national anthem of Australia. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, давоми рӯзҳои 6 то 10 август марҳилаи интихобии рақобатҳо баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми Осиё байни дастаҳои духтаронаи то 20 сола дар Тоҷикистон, дақиқтар агар бигӯем дар шаҳри Душанбе сурат мегирад ва дар гурӯҳе ки дастаи мунтахаби бонувони то 20 солаи Тоҷикистон қарор дорад, ҳамчунин дастаҳои Фаластин, Австралия ва Тайпеи Чин низ ҳузур доранд ва имрӯз мо гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе аз бозии даври дуюм бо иштироки дастаҳои мунтахаби занонаи то 20 солаи Фаластин ва Австралия пешниҳоди шумо мекунем. Бозӣ тавре медонед дар доираи рақобатҳое ки қаблан доир карда буданд ин ду даста чӣ натиҷаҳое ба қайд гирифтанд ва то чӣ андоза муҳимият дорад. Австралия албатта довталаби асосӣ барои ба даст овардани рохат
ба марҳилаи баъдӣ эътироф мешавад ва дар ин баробар Тайпеи Чин дастае ҳаст ки кӯшиш мекунад то тавассути ишғоли зинаи дуюм ба марҳилаи баъдӣ барояд. ҳам Фаластин ва ҳам Тоҷикистон дар доираи бозиҳои даври якуми худ дучори нокомӣ шуданд. аз ҷумла дастаи Фаластин аз Тайпеи Чин 4-0 мағлуб шуд ва миллипӯшони ҷавони то 20 солаи мо ҳам дар баробари ҳамтоёни худ аз Австралия гӯем бозӣ на он қадар хуб нишон доданд. дар маҷмӯъ мо бо ҳисоби бениҳоят калон 14-0 дучори шикаст шудем. акнун имрӯз бозиҳои даври дуюм баргузор мешавад. баъд аз чанд лаҳза рақобати Фаластину Австралия оғоз мешавад ва соати 22:00 бо вақти душанбе дидори дастаҳои занонаи то 20 солаи Тоҷикистону Тайпеи Чин дар ҳамин майдон барпо мегардад. аз фурсат истифода бурда шуморо барои тамошои ҳамон бозӣ ба варзишгоҳ даъват мекунем. вуруд ба варзишгоҳ озод аст ва фикр мекунам духтарону наврасони миллипӯши мо кӯшиш мекунанд имрӯз ҳунарнамоии хубтаре нишон диҳанд. ба ҳар ҳол албатта барои онҳо ин як мактаби бузург ва як гӯем санҷиши хубам ҳаст дар давраи феълии фаъолияти варзишиашон. дӯстони азизу арҷманд, баъд аз чанд лаҳза ҳайатҳои пурраи ҳар дуи дастаҳоро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард ва ман бояд бигӯям ки гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза бо роҳбарии Канематсу Ҳаруна аз ҷопон кор мекунанд. ба ӯ дар канорҳо Саки Макамото аз ҷопон ва Отина Лашани аз ҷумҳурии исломии Эрон кӯмак мекунанд. довари чаҳорум низ аз ҷумҳурии исломии Эрон аст, Маҳноз Закия. комиссари бозӣ Дина Сами Салама аз Урдун ва нозири доварон Видия Ҳабиба Шамсурӣ аз кишвари Малайзия. ҳама чиз тайёр аст. 5 4 3 2 1 ва расман бозӣ инҷо шурӯъ мешавад. дӯстони гиромӣ, акнун барои шумо ҳайатҳои ҳар дастаро гуфта мегузарем. дастаи мизбон Фаластин имрӯз бо пиранҳои ранги сурх ва шортҳои сурх воридӣ майдон шудааст. дар хати дарвоза Мираф Маъруф, ӯ ҳамзамон капитани даста аст, рақами 1. бозигароне ки дар мавқеҳои дигар ҳастанд: Рино Осорио, рақами 5, рақами 6 Норин Абу Асфар, рақами 7 Оина Абдин, рақами 8 Малак Баракат, рақами 9 Рано Ҳалавани, рақами 12 Селина Ғаним, рақами 16 Лайло Атамна, рақами 17 Ая Самарат, рақами 18 Наҷво Сабох ва рақами 20 Пия Касис. сармураббии даста Аҳмад Ҳамад аз Фаластин. ҳайати дастаи Австралия бошад аз бозигарони зерин иборат аст. дар хати дарвозаи онҳо рақами 1 Илона Мелек қарор дорад. бозигароне ки дар мавқеҳои дигар ҳастанд: рақами 2 Амелия Беннет, рақами 4 Майя Лобо, рақами 5 Сиан Девей, рақами 6 Мили Бойтон, рақами 10 Амелия Касар, рақами 11 Сиена Савеска. ҳоло биёед ба ин зарбаи кунҷӣ таваҷҷӯҳ кунем. ирсоли тӯбро мебинем. хело ҳам баланд. тӯб аз ҷаримагоҳ берун шуд. вале австралиягиҳо кӯшиш мекунанд ки аз нав ҳуҷуми худро ба роҳ монанд ва як ирсоли дигари тӯбро дидем. хуб, рақами 20 капитани даста Кели Хеникер, рақами 21 Пета Тримис, рақами 22 Руби Саливан, рақами 23 Амали Кинсела. сармураббии даста Александр Эпакис, ӯ низ аз Австралия мебошад. табист ки Австралия ҳамчун рақами 1, ҳамчун як дастаи ташаббускор бозиро шурӯъ мекунад ва аз аввал аз онҳо кӯшиш мекунанд ки силсилаи ҳуҷумҳои хатарноки худро ба роҳ монанд. тартиби баргузории мусобиқа ин гуна аст ки ҳар гурӯҳе ки дар он дастаҳо ҳастанд як бори бо ҳам бозӣ мекунанд, яъне дар маҷмӯъ
дар 8 гурӯҳ дастаҳое ки дар марҳилаи интихобӣ иштирок карда истоданд ба рақобат мепардозанд ва ғайр аз тимҳое ки садрнишини гурӯҳ мешаванд, ҳамчунин дӯстони гиромӣ се дастаи ҷои дуюм ки натиҷаи беҳтар доранд дар қиёс бо тимҳои дигар имкон пайдо мекунанд ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ хат гиранд. ва инҷо ҳолате буд ки худи бозигари фаластинӣ қариб буд сӯи дарвозааш зарба занад, ба бахти ӯ тӯб берунтар рафт ва бо ҳамин зарбаи кунҷӣ ба фоидаи ҳариф аст. зарбаи кунҷиро мебинем ва баъдан дар бораи ҷузъиёти гӯем мавқеъгирии дастаҳо дар гурӯҳҳо ва тартибу ҳолати аз гурӯҳ баромадан ва ё аз гурӯҳ набаромадани дастаҳоро барои шумо шарҳу тавзеҳ хоҳем дод. аҳмад ҳамад сармураббии дастаи бонувони Фаластинро мову шумо дидем чанд лаҳза пештар аз ин. ирсоли навбатии тӯб ва ду нафар дар канори чап аз бонувони австралиягӣ холӣ буданд, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо дар он лаҳза ба тӯб нарасиданд. хуб дӯстони гиромӣ, ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа дар маҷмӯъ 11 тим аз марҳилаи интихобӣ роҳ пайдо мекунанд ва дастаи мизбон маълум аст ин дастаи Тайланд мебошад ва онҳо ба таври худкор ё автоматӣ соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа шуданд. 8 ғолиби гурӯҳ ва 3 дастаи беҳтарини ҷои дуюм ба марҳилаи ниҳоӣ суъуд мекунанд ва баъдан мо соли оянда аз 1 то 18 апрел бо иштироки ин 12 даста шоҳиди рақобатҳо дар ҷоми осиё мешавем ва ин ҳамзамон дӯстони гиромӣ гӯем як нав марҳилаи интихобӣ барои баромадан ба ҷоми ҷаҳонии духтарони тобисолам ҳаст. дар назар дорам ҷоми осиёи ояндаро 4 даста ки то нимниҳоӣ омада мерасанд соҳиби рохат ба ҷоми ҷаҳонии фифа мешаванд. инҷо вазъияти бисёр хатарнок ва ҳисоб дӯстони гиромӣ кушода шуд. рақами 21 аз ҳайати Австралия дар ин лаҳзаҳо гол зад Пета Тримис. зарбаи аввали ӯро тавре дидед дарвозабони ҳариф Мираф Маъруф баргардонд, аммо боз ҳам тӯб баргашта ба назди Пета Тримис омад. зарбаи дуюми ӯ дигар бартараф карда нашуд. ана ҳамин ҳолат дарвозабон бубинед бармегардонад зарбаи Пета Тримисро, аммо боз ҳам ӯ пешдастӣ мекунад. каме дифогари шумораи 20 ҳайати Фаластин Пия Касис саҳлангорӣ кард, таваҷҷӯҳ накард сари вақт, вагарна ӯ дар ҳолати беҳтар буд ва метавонист пешроҳи зарбаи баъдии ҳарифро бигирад. хуб ба ин тартиб дӯстони гиромӣ маълум аст ки он дастаҳое ки дар гурӯҳ ҷойҳои сеюму чорумро мегиранд ҳеҷ гуна имконият барои идомаи рақобатҳоро надоранд ва аксари ин дастаҳо хело сусту заиф ҳам ҳастанд. бояд инро эътироф кунем. бо вуҷуди таваҷҷӯҳи зиёд дар солҳои охир ба футболи занона дар осиё, аммо сатҳи рақобатпазирӣ ҳанӯзам чандон баланд нест. албатта як гурӯҳ дастаҳои пешсаф ҳастанд. барои мисол 4 дастаро метавонем бигӯем. инҳо Австралия, Чин, Кореяи ҷанубӣ ва Ҷопон. баъзан вақт Кореяи шимолӣ ҳам албатта хубтар ҳунарномӣ мекунад дар қиёс бо Кореяи ҷанубӣ, вале илова бар ин агар бигӯем дигар дастаҳо аз минтақаи
هم آسیای شرقی، هم آسیای غربی، هم از آسیای مرکزی وقتی آخر کوشش‌های معین دارند برای پیشرفت کردن، برای نزدیک شدن به اون چهارگانه دسته‌های قوی‌ترین آسیا، اما نه همه وقت از عهده این کار میبرند. برای مثال وقتی آخر در تایلند، در ازبکستان، در ایران توجه زیاد است به فوتبالی زنانه، به این معنی که آنها میخواهند نتیجه خود را بهتر کنند و نزدیک شوند به آن گروهی دسته‌هایی که بالاتر گفتیم، ولی برایشان میسر نمی شود. همزمان با این باید بگوییم دسته بانوانی کشورهای دیگری آسیا نیز اندک اندک پیشروی کرده ایستادند و تلاش‌هایشان بهره آن روانه شده است تا سال به سال رشد کنند و با بهتر کردن نتیجه های ورزشی دست یابند. اما برای این زحمت و مشقت طولانی لازم است تا اینکه به این هدف های خود آنها برسند. از دور اینجا ضربه رو میبینیم. دروازه‌بان توانست ضربه مذکور رو برطرف کند. در رفت بازی امروزه از نیمه میدانی خود به نیمه میدانی حریف گذاشتن برای فلسطینی ها نیز میتواند یک نتیجه خوب ارزیابی شود، یعنی حداقل گذاشتن و نزدیک آمدن به جریمه گوی حریف. حالا ما درباره اجرای ضربه ها با وجود آوردن وضعیت های خطرناک اجرای ضربه های راست نمیگوییم، زیرا خود تفاوت بین این دسته ها زود به چشم نمایان می شود و این تفاوت رو البته به آسانی شما نیز بینندگان گرامی پی میبرید. البته سطح رشد فوتبال در کشورهای آسیا مخصوصا فوتبال زنانه خیلی و خیلی تفاوتی کلان دارد، ولی تدریجا ممکن است همین تفاوت را کاهش داده و پیشرفت ها و نتیجه های معین نویل شد. از دور اینجا ضربه رو میبینیم، ولی خیلی بلند و نوانیق بود ضربه. خب اشاره به سروان این دسته بانوان تو 20 ساله استرالیا است. کلی هنیکر و از احتمال دور نیست که در لحظه قبلی ضربه رو محض او زده بود.
инҷо акнун ирсоли тӯб ва бубинед ки сарвони дастаи бонувони Австралия хеле хуб дар ҷаримагӯҳ кушода шуд. Келли Хенникер, аммо натавонист аз ҳамон фурсати худ истифода барад. албатта чунин гуфтанам андаке шояд муболиға буд дӯстони гиромӣ, зеро бевосита ӯ ба тӯб нарасид. тӯб дар майдон боқӣ монд, аммо ба ихтиёри австралиягиҳо боз ҳам гузашт. як зарбаи дигар аз дур ва дарвозабон Мираф Маъруф ин ҳолатро бартараф кард. аз нав бонувони австралиягӣ барои роҳандозии ҳамлаи худ тайёрӣ мебинанд ва тавре мебинед дар роҳандозии ин ҳамлаҳо ҳатто дифоъгаро низ иштирок карданд, аммо маҳз дифоъгари марказӣ болотар иштибоҳ кард. аз канори чап ҳоло роҳандозии ҳуҷумро мебинем. ҳамоне ки болотар гол зад Пета Тримас. тавассути бозигузорӣ аз зарбаи кунҷии тӯбро ба бозӣ дароварданд бонувони австралиягӣ ва ин партов тавре мебинед натиҷа надод.
инҷо яке аз бонувони фаластинӣ осеб мегирад ва ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст ба бозигари шумораи 16 Лайло Атамна. ва лаҳзае ки барои мо пешниҳод мекунанд, ин ҳамон ҳолате аст ки баъд аз баргардонани ҳуҷуми ҳариф бозигари фаластинӣ ишора ба он кард ки осеб гирифтааст ва ба ӯ кӯмаки тиббӣ лозим аст. Инак кӯмаки тиббӣ расонида шуд, берун аз майдон мебаронанд бозигари фаластиниро ва баъдан боз албатта ба ӯ кӯмак хоҳанд кард. хуб, тавре мебинед рамзи асосии кишвари Австралия ки баъзан вақт мунтахаби мазкурро низ гӯем бо он ном мебаранд, кенгурӯҳо ба истлоҳ имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе қарор дорад. албатта на худи он, балки бевосита як гӯем намуди он оварда доштааст, як рамзи он ва дар баробари он мо тавре мебинем мухлисон ҳам ҳастанд аз Австралия. дар ҳолати қабли офсайд буд, дӯстони гиромӣ. партофти тӯб ба канори рост, аммо инҷо андаке ирсолӣ анҷом дода шуда бо суръаттар буд, аз ин хотир тӯб аз майдон берун баромад. талошҳои бонувони фаластинӣ ҳам инҷо дида мешавад.
ирсоли тӯб аз канори рост буд. хуб то ба охир муқобилият нишон медиҳанд ба унвони фаластинӣ ва ин ҳолатро ҳам бартараф карданд. ва дар ин лаҳзаҳо боз як ирсоли дигар аз канори рост ба назар расид, аммо тавре мебинед ин партофтам натиҷа намедиҳад. хело фаул аст ва пайваста ба ҷаримагоҳ ворид шуда барои ба вуҷуд овардани хавфу хатар талош мекунад Петр Тримис. ҷои ёдоварист ки дар бозии қаблӣ дастаи Австралия яъне зидди бонувони мо дар даври якум баъзе аз бозигароне буданд ки дар ҳайати аввалия ҳунарнамоӣ карданд, вале онҳоро мо имрӯз намебинем. Аз ҷумла яке аз фаъолтарин бозигарони дастаи Австралия дар рақобати гузашта ки ба дарвозаи мо 4 гол зад, Скай Халмарик, ӯ аллакай ба танҳоӣ дар ибтидои бозӣ ба дарвозаи мо дар 7 дақиқаи аввал 2 гол ворид карда буд. дӯстони гиромӣ, рақобатҳо дар гурӯҳҳои дигар ҳам ҷараён дорад. аз ҷумла дар гурӯҳи А-и мусобиқа Кореяи Шимолӣ пешсаф аст. онҳо аз ду бозӣ 6 имтиёз гирифтанд. Непал дар ҷои дуюм 4 имтиёз дорад. Бутан 1 имтиёз ва Арабистони Саудӣ имтиёз надорад. аллакай Бутан ва Арабистони Саудӣ имкони баромадан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиёро аз даст доданд. дар ин гурӯҳ аз қабл тибқи нақша мебоист Муғулистон ҳам ҳунарнамоӣ кунад, вале акнун Муғулистон қабл аз оғози рақобатҳо аз иштирок даст кашид ва бидуни ин тим дастаҳои гурӯҳи А бо ҳам рақобат карданд. дар рақобатҳое ки Кореяи Шимолӣ бо ҳарифони худ дошт, ҳисобҳои бузург ба қайд гирифта шуд. инҷо ирсоли тӯб бартараф мешавад. аз ҷумла дар бозӣ зидди Арабистони Саудӣ Кореяи Шимолӣ 15-0 ғалаба кард. дар гурӯҳи Б мусобиқа Ветнам ва Ҳонконг ҳоло пешсафанд. ветнам 6 имтиёз дорад, Ҳонконг 3 ва ҳамчунин Қирғизистон ҳам 3 имтиёз дорад. дар гурӯҳи Б ягона дастае ки имконияташ аз даст рафтааст ин тими Сингапур мебошад. дар ду бозӣ ҳам онҳо мағлуб шуданд. хуб, гурӯҳи С ин ҳамон гурӯҳе аст ки дастаи бонувони тоби солаи Тоҷикистон бозӣ мекунад ҳамроҳи Австралия, Тайпей Чин ва Фаластин. аллакай мо бозии даври якуми худро тавре болотар гуфтем бо Австралия доир кардем. имрӯз моро бозӣ бо Тайпей Чин интизор аст ва рӯзи 10 август рақобат бо Фаластин. дар гурӯҳи Д дастаи Мианмар бо Ҳиндустон ҳоло ҳарду баробар ҳастанд, ҳарду 4 имтиёзӣ доранд. Индонезия дар зинаи сеюм 2 имтиёз ва Туркманистон бидуни имтиёз дар зинаи охирини ин гурӯҳ қарор гирифтааст.
дар гурӯҳи И мусобиқа Чин ва Лубнон бозӣ мекунанд бо ҳамроҳии Сурия ва Камбоҷа. айни замон Чин ва Лубнон пешсафанд. ҳардуи онҳо 6 имтиёзӣ доранд. Сурия ва Камбоҷа аллакай имкониятро аз даст доданд. инҷо боз як шонси дигар ва зарбаи ҷудошударо дарвозабон баргардонд. Мираф Маъруф хеле хуб ҳаракат кард. аз канори рост инҷо ирсоли тӯбро мебинем ва баъдан зарба ҳам буд. аммо тавре дида мешавад зарбаи задаи бозигари рақами 6 Мили Бойтон хато рафт. 1 дақиқа вақт барои обнӯшӣ ҳоло аз сӯи довар ҷудо мешавад.
خب دوستان گرامی، اینک وقتی که برای آبنوشی نجی داشته بود خاتمه یافت و دسته‌ها میتوانند بازی را دوام دهند. با وجود آنکه بازی شامگاهان برگزار شده است، اما دمای هوا حالا هم گرم باقی میماند و شاید در رفتی قسم دوم دیگر ما جدا شدن یک دقیقه علاهیده را برای آبنوشی دسته‌ها نبینیم. اینجا باز یک ارسال دیگر با جریمه‌گاه بود، اما این حالت را هم دروازه‌بان میرفت معروف برطرف کرد. خب من بالاتر تا گروهی ای مسابقه نتیجه را گفته گذاشتم. در گروه F ژاپن و ایران پیشرفتند، هر دوی آنها 6 امتیازی دارند. متناسباً بر مالزیا و گوام در بازی‌های دورهای یکم و دوم ژاپن و ایران ظفر یافتند و در دور سوم اکنون آنها را روز 10 آگوست به واسطه بازی بین خودی انتظار است. رقابت دیگر با اشتراک دسته‌های ازبکستان، اردن، جزیره‌های مریانه شمالی و بحرین در گروه G صورت گرفته ایستاده است. این رقابت‌ها را ازبکستان پذیرایی دارد و حالا ازبکستان و اردن پیشرفان گروه خود هستند و امروز آنجا رقابت‌های دوره دوم برپا می شود. ارسال توپ را در این حالت طور ما و شما دیدیم افساید بوده است و در صحنه تکراری این چیز را بار دیگر تکرارا دیده امین شدیم. خب بنگلادش، کره جنوبی، لاوس و تیمور شرقی دسته های شامل گروهی H هستند. و شاید برعکس انتظاری ها از سوی اکثریت تیم بنگلادش خیلی خوب هنرنمایی کرد در این گروه، حالا پیش صف است. البته کره جنوبی نیز در قطار آنها صدرنشینی گروه می باشد. در همه گروه ها رقابت ها طبق یک تقویم برگزار شده ایستادند. 6 آگوست دور یکم، 8 آگوست دور دوم و 10 آگوست دور سوم. با همین جمع بست می شود. همه اشتراک کنندگان معلوم می گردد. با سبب البته قطعه پهناور و بزرگ بودن آسیا در وقت آغاز رقابت البته تفاوتی کلان است. در بعضی از گروه ها وقتی دور سوم خاتمه می‌یابد اشتراک کنندگان مخصوصا آنهایی که جای دوم را گرفتند در گروه خود خیلی منتظر می‌شوند انجام رقابت را در گروه های باقی مانده و بعدا معلوم می‌کنند که صاحب راحت به مرحله نهایی شدند یا نه.
тавсти канори рост тавра мебинед бонувони фаластинӣ кӯшиш мекунанд ки пеш раванд. пайваста партофти тӯб аз аут. ва фишороварӣ бисёр хуб аз сӯи бонувони фаластини мавзаҳо. худи ин ки баъд аз сар додани голи зудҳангом дар оғози рақобат дасту по хӯрда нашуданд ва дар идома муқобилиятро бисёр хуб ба роҳ монданд зидди ҳариф. аллакай шоёни таърифу тавсиф аст аз сӯи фаластин. аммо идомаро хоҳем дид ки то поёни қисми аввал рақобат чӣ гуна ҷамъбаст мешавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале як бор дигар биёед бибинем. анам инҷо воқеан ҳам қоида вайронкунӣ буд. рафта ба пӯи бозигари ҳариф бархӯрд ая самарат, бозигари шумораи 17 дастаи фаластин. ирсоли тӯбро мебинем ва дарвозабон хеле хуб кӯмак мекунад. ин вазъият ҳам бартараф шуд. маълум мешавад ки дарвозабони дастаи фаластин андаке осеб гирифтааст баъд аз он ки дар ҳолати қаблӣ зарбаро баргардонд. шояд бархӯрде ҳам сурат гирифт. мо шумо дар саҳнаи такрорӣ ин чизро беҳтар мебинем. медонед ана ҳамон лаҳзае ки ба замин бархӯрд онҷо андаке осеб гирифтааст. мираф маъруф соли оянда тавре гуфтем дар ин синну сол ҳам ҷоми осиё сурат мегирад миёни дастаҳои занона ва ҳам баъдан тирамоҳи соли 2026 мо шоҳиди рақобатҳо дар чемпионати ҷаҳон мешавем. дар кишвари Полша дастаҳои занонаи то 20 сола аз 6 қитъаи ҷаҳон ҷамъ меоянд. дар маҷмӯъ 24 даста аз 5 то 27 сентябр байни ҳам баъдан рақобат хоҳанд кард. ҳар ду сол як бор ҷоми ҷаҳонии фифа дар ин синну сол сурат мегирад. мисле ки миёни дастаҳои занона мазарат мисле ки миёни дастаҳои писарона дар ин синну сол рақобатҳо баргузор мешавад. мо чунин ҳолатро дар футболи занона низ мебинем. аслан медонед дар ҳолати қаблӣ байни дарвозабони дастаи фаластин ва бозигари австралиягӣ он қадар бархӯрди ҷиддӣ набуд. аммо ҳангоми ба замин бархӯрдан аз эҳтимол дур нест ки дарвозабон андаке осеб гирифт ва ҳоло ӯ акнун маълум мекунад ки бозиро давом дода метавонад. хуб ба бозигарони австралиягӣ туп баргардонда шуд.
бисёр паси хуб, вале офсайд аст инҷо. Бо вуҷуди ин зарба ҳам буд ва дарвозабон низ дар навбати худ сейви бисёр муҳим мекард. биёед такрорам бубинем. бале офсайд ҳаст инҷо. дигар ҷои шаку шубҳа нест ки Милли Бойтон дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. вақти асосӣ дар қисми якум хотима меёбад. 5 дақиқа вақт илова карда шуд дӯстони гиромӣ. албатта дар рафти нимаи якум вақт хеле зиёд талаф ёфт. 2 дафъа расонидани кӯмаки тиббӣ ба бозигарони фаластинӣ буд. ҳамчунин 1 дақиқа вақт барои обнӯшӣ ҷудо шуд. боз барои таҷдид аз гол вақт сарф шуд. хулас ҳама инро ба эътибор гирифта довари ҷопонӣ Канематсу Ҳаруна 5 дақиқа илова кард. ту ба ихтиёри бонувони австралиягӣ баргашт, аммо ҳоло дарҳол зери фишор онҳо қарор мегиранд. он ҳолатеро ки дар ибтидои бозӣ буд, яъне зарбаҳо аз масофаи дур ва чанд талоши дигар барои иҷрои зарбаҳои қавӣ аз масофаи дур, мо дигар бо иштироки бонувони австралиягӣ намебинем. онҳо зиёдтар аз ду канор партофт карда тӯбро то ҷаримагоҳ мебаранд ва баъдан имкониятҳои хуби зарбазаниро пайдо мекунанд. мисле ки ҳоло мову шумо зарбаи сарвони даста Келли Ҳеникерро дидем. як зарбаи дигар аз масофаи дур, аммо ин зарба низ натиҷа надод. вақте ба нимаи майдони ҳариф мегузаранд, бозигарони фаластинӣ ғайр аз иҷрои партофтҳои тӯлонӣ ба якдигар ва ё ба ҳар самте ки гӯем пеш омаду хушомад гуфта чунин ирсолҳоро анҷом медиҳанд, дигар ҳеҷ коре карда натавониста истоданд. баъзан буд ҳолатҳое ки онҳо дар нимаи майдони ҳариф кӯшиш мекарданд фишор оранд, яъне ба прессинг гузаранд барои тӯбрабӯӣ, аммо он на он қадар тӯлонӣ буд
و چندان گویم در مجموع ثمره بخش هم نبود. آنها بیشتری وقت حرکت کرده ایستادند در نیمه میدانی خود پیشی راهی حمله های حریف را بگیرند. اینجا اکنون بعد از مبارزه های زیاد معلوم شد که محض بازیگری دسته فلسطین نورین ابو اسفر قاعده بازی را ویران کرده است. خیلی مبارزه جدی بود کاپیتان دسته استرالیا، اما در نهایت کار محض به پای هنیکر توپ رسیده از میدان بیرون شد. 5 دقیقه وقت ایلوه شده به قسم یکم با همین جمع بس می شود. دوستان گرامی، نداورم انتظار است که وقت توپ را با بازی می درند بازیگرانی فلسطینی صدای نیوشتکی خود را بلند خواهد کرد. تمام قسم یکم جنباز شد، حساب 1-0 به فایده استرالیا. کمی تنفس میکنیم بعدا برمیگردیم دوستان گرامی. Football teaches us how to live with integrity, discipline, and respect. Every match is a test, not just of skill, but of character. This is part of the game too, because true champions don't just play hard, they play clean, on the pitch and beyond it. It's
бори дигар дуруд мегӯем ба якояки шумо бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони арҷманд. мо ҳоло гузориши мустақими худро аз ҷараёни бозии дастаҳои мунтахаби занонаи тобисолаи Фаластин ва Австралия идома медиҳем. ёдовар мешавам ки марҳилаи интихобии ҷоми Осиё ба ҳисоб меравад ва дар гурӯҳи Си ки якҷо бо ин дастаҳо ҳамчунин Тоҷикистон ва Тайпеи Чин ҳам ҳузур доранд. мо имрӯз шоҳиди рақобатҳои даври дуюм мешавем. нимаи якум бо бартарии дастаи Австралия ҷамъбаст шуд. онҳо ҳамагӣ як гол ба дарвозаи ҳариф заданд. албатта боз фурсатҳо буд, на он қадар зиёд, аммо буд имкониятҳое ки ба задани гол метавонист мусоидат кунад. Пета Тримис голи ягонаи австралиягиҳоро ба ҳадаф расонд. хуб, қисми дуюм шурӯъ мешавад. тағйирот нест ва як бори дигар дӯстони гиромӣ, ман ҳайатҳои ҳар ду дастаро барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. хуб, ҳайати дастаи Фаластин иборат аз бозигарони зерин аст. Мираф Маъруф дарвозабон рақами 1, бозигароне ки дар майдон ҳастанд рақами 5 Рина Осорио, рақами 6 Норин Абу Асфар, рақами 7 Оина Абдин, рақами 8 Малак Баракат, рақами 9 Рано Ҳалавани, рақами 12 Селина Ғаним, рақами 16 Лайло Атамна, рақами 17 Ая Самарат, рақами 18 Наҷво Сабоғ, рақами 20 Пия Касис. сармураббии даста Аҳмад Ҳамад аз Фаластин. ҳайати дастаи Австралия Илоҳа Мелек, рақами 1 ӯ дар дарвоза қарор дорад. бозигароне ки дар мавқеи дигар ҳастанд рақами 2 Амелия Беннет, рақами 4 Майя Лобо, рақами 5 Сиан Деви, рақами 6 Мили Бойтон, рақами 10 Амелия Касар, рақами 11 Сиена Савеска, рақами 20 капитани даста Хеникер, рақами 21 Пета Тримис, рақами 22 Руби Саливан ва рақами 23 Амали Кинсела. сармураббии даста Александр Эпакис. гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза дар ҳайати зерин кор мекунанд. сардовар Канематсу Ҳаруна аз ҷопон, ёварони ӯ Саки Накамото ва Атена Лашани. Атена Лашани аз ҷумҳурии исломии Эрон аст. Саки Накамото бошад аз ҷопон. довари чаҳорум Маҳноз Закия, ӯ низ аз ҷумҳурии исломии Эрон мебошад ва нозири доварон видео Ҳабиба Шамсурӣ аз Малайзия, комиссари бозӣ Дина Сами Салама аз Урдун. барои он гурӯҳи мухлисоне ки нимаи якуми рақобатро тамошо карда натавонистанд, мухтасар мехостам маълумот диҳам. бинандагони гиромӣ, бозиро ҳамон тавре интизор мерафт бо бартарӣ шурӯъ кардааст Австралия ва ҳуҷумҳои хатарнокам аз сӯи онҳо дида шуд. ва тавре гуфтем лакай дар оғози рақобат ҳисобкушода шуд. дар дақиқаи 7 мо шоҳиди гол шудем. баъд аз он боз ҳуҷумҳои дигар бо иштироки австралиягиҳо буд, аммо голро надидем. лек дар маҷмӯъ дастаи занонаи Фаластин муқовимат нишон дод, муқобилият нишон дод ба австралиягиҳо ва дар рафти қисми якуми бози дигар ба ҳариф иҷозат надоданд ки ба дарвозаи худ гол зананд. умуман бояд бигӯем ки дар рафти қисми якум кори даставии Фаластин хуб буд. онҳо пешрӯи ҳамлаҳои ҳарифро сари вақт мегирифтанд ва дар навбати худ боз кӯшиш мекарданд то гоҳ ногоҳ бо даст додани имкон ба ҳуҷум ҳам гузаранд.
ولی هجوم ها اونقدر مؤثر نبود، اونقدر هجوم های زیاد رو هم در مجموع ندیدیم. تنها کوشش ها برای ارسال توپ به این یا اون کنار از سوی آنها دیده شد. خب این ضربه اون طوری که میبینید کمی بلند میرود. و فرصتی بسیار خوبی دیگر برای استرالیایی ها از وضعیت استانداردی به میان میآید. بازیگری رقم 4 مایا لوبو ضربه زد. خیلی خوب در این حالت نیست توانستند به حریف مقابلت نشان دهند بازیگران فلسطینی و با همین خوف و خطر نوبتی نیز برطرف کرده می شود. و در این لحظه ها اکنون باز یک فرصتی دیگر برای بانوانی استرالیایی از دست می رود. توجه میکنیم با پرتافتی که با کنار چپ بود اول و بعدا توپ رو زمین نوکی با جریمه گو ارسال کرد.
ҳамон бозигар, аммо фурсатро ҳамдастаи ӯ истифода бурда натавонист. пайваста фаули бонвони австралиягӣ акнун дида мешавад ва бояд бигӯем, ки дар қиёс бо қисми якуми бозӣ дар нимаи дуюм бештар онҳо фауланд. ва дарвозабон боз ҳам худро бисёр хуб нишон медиҳад. Мираф Маъруф дар ҷараёни қисми якуми бозӣ ҳам ӯ хелоф фаулона бозӣ кард, чанд зарбаи хатарноки ҳарифро баргардонд. ҳатто дар ҳамон ҳолате ки гол шуд, дӯстони гиромӣ, хотиратон бошад, дақиқаи ҳафтум аввал зарбаи бозигари ҳарифро ӯ бартараф кард, аммо ҳамдастаояш, махсусан дифоъгари рақами 20 Пия Касис ба ӯ кӯмаки зарурӣ нарасонд. ҳам дар ҳолати аввал иҷозат дод, ки аз паси ӯ Пета Тримис гузашта зарба занад ва дар ҳолати баъдӣ ӯ аз мубориза аллакай берун шуда буд. фикр кард, ки тамом вазъият бартараф мешавад, аммо на, кӯмаки ӯ ба дарвозабон лозим буд, вале натавонист дар ҳамон лаҳзаҳо ба ҳамдастаи худ кӯмак расонад. пойда вайронкунӣ набуд, бозиро давом додан мумкин. дар ин мубориза ҳам бонвони австралиягӣ пирӯз баромаданд, аммо дар идома ирсоли тӯб чандон дақиқ набуд. хуб, ҳисоби 1-0, дӯстони гиромӣ, бо вуҷуди он ки ҳамаи мо шумо хеле хуб медонем, ки бисёр нозук аст, аммо дар ин гуна бозиҳо ҳатто гӯем боварӣ нест, ки барои мисол Фаластин бо чунин бозии сусту заифе, ки нишон дода истодааст, метавонад ҳамин тафовути ба вуҷуд омадаро аз байн барад. зеро бениҳоят онҳо сусту заиф бозӣ доранд ва аслан талошҳои муайяне аз сӯи онҳо барои роҳандозии ҳамла дида намешавад.
тағйирот дӯстони гиромӣ ин лаҳзаҳо аз ҳайати Австралия гирифта мешавад. Капитани даста Хеникер ба ӯ дастбанди капитаниро ба бозигари рақами 22 Руби Салливан супурид. Милли Бойтон аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 9 Скай Халмарик ворidi майдон шуд ва ҳамчунин бозигари рақами 8 Амбер Лачмейер ба ҷои сарвони даста. Келли Хеникер ба майдон баромад. хуб, чунин ба назар мерасад ки Келли Хеникер гирья карда истодааст. дӯстони гиромӣ, намедонам аз чӣ сабаб бошад. шояд аз сабаби оне ки натавониста аз имкониятҳои худ истифода барад ва ё мумкин андаке осеб гирифтааст. баъзан вақти ин гуна ҳолатҳо ҳам ҳаст ки дар анҷом додани пасҳои муҳим вақте то маркази майдони ҳариф меоянд ва баъдан мехоҳанд тавассути канорҳо ҳуҷумҳоро ба роҳ монанд, бо нувони австралиягӣ дучори мушкилӣ шуда истодаанд. хуб, дӯстони гиромӣ, ду тағйирот дар ҳайати дастаи Фаластин инҷо дида мешавад. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ дар лаҳзаи қабли Димо Дас ба майдон баромад. ҳамчунин боз як бозигари дигар Аудри Филипс рақами 14 вориди майдон мешавад. ӯ ба ҷои Наҷво Сабоғ акнун бозиро давом медиҳад. ҳоло зарбаи навбатиро мебинем. дарвозабон бармегардонад, аммо дарвоза холӣ монд ва голи дуюми дастаи Австралия ин лаҳзаҳо дида мешавад. Амбер Лахтмейер, ҳамон боние ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад, инак ба задани гол даст ёфт. Goal for Australia by player number 8, Amber Lachmeyer. бори дигар метавонед бубинед. тавре мо болотар гуфтем, ба дарвозабони дастаи Фаластин кӯмак лозим аст, зеро дар ҳолати қаблӣ вақте голи якум буд, онҷо ҳам дарвозабон зарбаи якумро баргардонд, аммо ӯ ба танҳоӣ наметавонад пешроҳи ҳамаи зарбаҳоро бигирад.
пуро албатта тӯб ва майдон дар назорати комили дастаи Австралия аст. ва онҳо ҳамин гуна шояд дар идомаи бозиам бартарии худро нигоҳ доранд дар баробари ҳариф, зеро ҳеҷ нишонае барои беҳтар шудани бозии Фаластин ва ё муқобилиятро ҷиддитар ба роҳ мондани онҳо барои гӯем бартараф кардани ҳуҷумҳои ҳариф дар маркази майдон дида намешавад. онҳо акнун ба ҳариф иҷоза дода истоданд ки хело наздик омада ҳуҷумро давом диҳанд. офсайд набуд, бозиро давом додан мумкин. зарбаи кунҷӣ аст ё аз назди дарвоза. хуб, довар ишора мекунад ки аз назди дарвоза тӯб бояд ба бозӣ дароварда шавад. инак боз ду тағйироти дигарро мебинем. дар ҳайати Австралия бозигарони навбатӣ иваз карда мешаванд. рақами 23 амали Кинсела аз майдон гирифта шуд. ба ҷои ӯ рақами 3 Теган Бертолисо ба майдон баромад. ҳамчунин Амелия Касар рақами 10 аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ рақами 16 Авани Пракаш ба майдон баромад. то ин лаҳза акнун дӯстони гиромӣ 4 тағйирот дар ҳайати дастаи Австралия сурат гирифт. Substitutions for Australia. Player number 10, Amelia Kasar, replaced by player number 16, Avani Prakash. And player number 23, Amali Kinsella, replaced by player number 7. талошҳои бозигарони фаластинӣ натиҷа надод, аммо онҳо ба ҳар ҳол як зарба сӯи дарвозаи ҳариф равон карданд. 16, Laila Apama, replaced by player number 13, Dina Das.
идомаи бозии имрӯза албатта боз аз он ҷиҳат метавонад ҷолибтар шавад, ки дар пеш бозигарони фаластинӣ муқобилиятро ҷиддитар дар хатти дифои худ бароҳ монанд ва андаке дар нимаи майдони ҳариф низ фаъол шаванд. лек агар чунин сурат нагирад, фишорҳои доимии бозигарони австралиягӣ метавонад боиси голҳои навбатии онҳо шавад ва баъдан албатта дигар мо дар идома дигар шояд ҷолибияту ҷазобиятеро ҳам набинем. аммо кори дифоие ки фаластиниҳо доранд то ҳамин лаҳза дар маҷмӯъ хуб аст. дӯстони гиромӣ, инро ҳам бояд фаромӯш накунем. ҳоло шояд кӯмаки тибӣ лозим мешавад ба яке аз бозигарони дастаи фаластин. на, аз ҷои худ боло шуд бозигари рақами 9 ва рақобатро акнун рано ҳалавани давом медиҳад. бозам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи австралия. то рафт вазъиятҳои стандартӣ бештар мешавад ва хонохо онҳо дар чунин ҳолат имкониятҳои бештар хоҳанд дошт, зеро бонувони австралиягӣ ҳарчанд ба таври назаррасан нест, аммо андаке тафовут доранд дар қиёс бо ҳариф. ва дар ин лаҳзаҳо мо шоҳиди голи сеюми австралия мешавем. дақиқаи 75-уми рақобат инак онҳо голи сеюмро ҳам ба ҳадаф расонданд. майя лобо, дифоъгари марказӣ ки бо шумораи 4 бозӣ дорад, инҷо тавонист бо анамин зарбаи бо сар иҷро кардааш муваффақ шавад. Goal for Australia by player number 4, Maya Lobo. хуб дӯстони гиромӣ, боз ҳам 1 дақиқа вақт барои обнӯшӣ инҷо ҷудо мешавад. дар нимаи дуюм австралиягиҳо ҳуҷумҳояшон зиёдтар шуд ва тавонистанд боз ду бори дигар дарвозаи ҳарифро рахна кунанд. акнун ҳисоб ки бузург шуд, аммо мебинем ки дигар шояд баъд аз сар додани голҳои дуюму сеюм рақобатпазирии дастаи фаластин мумкин аст боз ҳам коҳиш ёбад, чунки дар ин ҳолате ки ҳисоб 1-0 буд, онҷо каме муқобилият кардан мумкин буд. аммо дар идома он лаҳзаҳое ки акнун ҳариф бештар ташаббускор аст, онҳо метавонанд ба дарвозаи ҳариф боз ҳуҷумҳои дигари хатарнокро баромонанду дар задани голҳои навбатӣ муваффақ шаванд. дар дақиқаҳои 65 ва 75 голҳои дуюму сеюми худро мутаносибан австралиягиҳо ба ҳадаф расонданд. дӯстони гиромӣ, дар мавриди дастаи мунтахаби занонаи то 20 солаи австралия агар ҳарф занем, пас ин тим дар
نیقیوسیوسیو یک قطار نتیجه خوب را به قید گرفته است. آنها دو بار برنده نشانهای برنجی شدند و دو بار دیگر جای چهارم را گرفتند در جام آسیا، مخصوصا در سه جام آخرین آسیا بین دختران تا 20 ساله. دسته استرالیا دویمو در چهارگانه اول است: 2017، 2019 و 2024. در سال 2022 مسابقه برگزار نشده بود. همچنین این دسته 5 بار در چمپیونات جهان، یعنی دسته های دخترانه تا 20 ساله اشتراک کرده است. اما همه وقت در مرحله گروهی اشتراک خود را آنها جمع بسته بودند، یعنی از گروه بیرون برآمدن نتوانستند. حریف امروزه آنها دسته فلسطین باشد. در مرحله گوناگونی انتخابی جام آسیا بین دختران تا 20 ساله اشتراک کرده است. در سالهای گوناگون اشتراک کرده است، ولی نتیجه نظررس نیست. و طبیعی است که در مسابقات بین المللی نیز آنها اشتراک نکردند، زیرا بیوسته برآمدن به جام آسیا برای آنها مشکلی ایجاد میکنند. کجا ماند اشتراک در مسابقات دیگری بین المللی از جمله چمپیونات جهان. اما راستی در رفتی انامین مسابقه هنرنمایی که دارند بانوانی استرالیایی، معذرت، بانوانی فلسطینی در رقابت امروز ضد استرالیا و همچنین در بازی گذشته ضد تایپی چین، هرچند اونجا هم مغلوب شدند 4-0، خیلی مقابلت خوب نشان داده ایستادند، زیرا هر دو این حریفان خیلی رقیبان قوی هستند. تایپی چین هم معمولا یکی از دستهایی است که دوم در مرحله نهایی جام آسیا اشتراک میکند. و خواهیم دید که در نهایت کار بازی امروزه با چی نتیجه جمع بست می شود. بسیار قاعده ویران کنید داخل و کارتی زرد رو هم شاید از جیب خود بیرون کند. بله همین طور هست. کارتی زرد نشون میدهد کنیماتسو هارونا با سکی هالماریک. این همون بازیگری است که گفتیم در رقابت گذشته 4 گل زد. غیر از او گل ها رو در بازی گذشته از هیئت استرالیا: بریر یک دفعه، کاسپرس یک دفعه، فولر یک دفعه، پراکاش 2 گل زد، ساویسکا 3 گل زد و لخمایر 1 بار. لخمایر هم در بازی امروزه گل زد. ساویسکا باشد حالا در میدان هنرنمایی رو دوام میدهد. همچنین هالماریک رو نیز ما و شما در میدان خواهیم دید. بعد از چند لحظه تغییرات نوبتی در هیئت دسته فلسطین باید صورت گیرد. و بازیگری رقمی 10 نایی صفی برای برآمدن به میدان تیاری میبینند. به عوض فوتبال باز با فکرم بعد از چند لحظه اجازت میدهد داور و یا اینکه تغییرات رو میبینیم. نه، حالا اجازت هست. رقمی 21 از هیئت استرالیا گرفته شد. پیتر تریمیس نفری که گل یکم رو زد و با جای او رقمی 7 ایندیا بریر با میدان برآمد. و در هیئت فلسطین هم 2 تغییرات است. رقمی 17 آیا سامارات میدان رو ترک میکند. نایی صفی وارد میدان میشود. از فوتبال باز دیده بیشتر با
нафаре ки дар риштаҳои гуногуни фарҳанг кору фаъолият мекунад монандӣ дорад Наи Сафӣ. хуб, дар ин ҳолат тавре мо мебинем бархурд дида шуд ва боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигари австралиягӣ ба назар мерасад. вазъиятро бартараф кард бозигари ҳайати дастаи Фаластин Рано Ҳалавани ва баъдан ҳарифи австралиягӣ ӯ ба бозигари мазкур бархӯрд. ҳадди ақал дар ҳамин гуна бозиҳое ки муқобилияти ҷиддӣ ба чунин ҳарифони тавонманд нишон медиҳад дастаи Фаластин барои таскини қалби худ агар гол мезад бисёр хуб мешуд, вале тавре болотарам гуфтем аз ҷараёни бозӣ ҳам дидан мумкин аст дӯстони гиромӣ дар чунин рақобат тақрибан ғайриимкон аст гол задан ба дарвозаи ин гуна ҳарифон, зеро худи фурсатҳои голзанӣ аслан то ҳамин дақиқа ба вуҷуд наомаданд барои Фаластин. хело ҳаракатҳои хуби инфиродӣ аз сӯи нимофисетгари дастаи Австралия дар лаҳзаи қаблӣ дида шуд. инак партофти тӯбро мо мебинем, аммо ин ҳам бенатиҷа. хуб, агар мо ба таърихи роҳандозии мусобиқаи ҷоми Осиё байни духтарони то 20 сола таваҷҷӯҳ кунем, пас аз соли 2002 ин мусобиқа дар қитъаи Осиё роҳандозӣ шудааст ва то кунун дастае ки бештар аз ҳама дар он зафар ёфтааст ин тими то 20 солаҳои ҷопон аст. онҳо 6 бор қаҳрамон шуданд.
бори охири соли 2019. Кореяи Шимолӣ 2 дафъа пирӯзӣ ба даст овардааст 2007-2024. Кореяи Ҷанубӣ ҳам 2 дафъа 2004-2013 ва Чин 1 бор 2006. дар мавриди Австралия гуфтем ки онҳо яке аз он дастаҳое ҳастанд ки ҷоизадори мусобиқа шуданд. 2 бор дар солҳои 2006-2024 нишони биринҷӣ гирифтанд ва 2 дафъаи дигар 2017-2019 дар чаҳоргонаи аввал буданд. дар маҷмӯъ дар ин синну сол ҳамагӣ 7 дастаи осиёӣ ҷоизадор шуданд. ҷопон, Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ, Чин, Тайпеи Чин, Австралия ва Тайланд. австралия дертар тавре медонед аз минтақаи уқёнусия ҷудо шуда ба конференсияи футболи осиё ҳамроҳ шуд. аз ин хотир дар мусобиқоти ин синну соли футболи духтарона танҳо аз соли 2008 иштироки худро шурӯъ кард. 2008 дар марҳилаи интихобӣ ва 2009 дар марҳилаи ниҳоӣ онҳо иштирок карданд. на мазарат мепурсам, аз 2005 оғоз карданд. 2006 аллакай тавонистанд ҷоизадор шаванд. онҷо нишони биринҷиро ба даст оварда буданд. бори аввал иштирок карданд ва дарҳол дар ҳамон сол ҷоиза ба даст оварданд. сари вақт ва зуд тавонистанд иртиботро байни бозигарони австралиягӣ дар ҳолати қаблӣ рафт кунанд ё бартараф намоянд. Бозигарони фаластинӣ 6 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми дуюм ва дар лаҳзаи қаблӣ ҳариф метавонист боз як ҳуҷуми дигари хатарнокро ба роҳ монад. ирсоли тӯбро мебинем. инҷо акнун ин партофт тавре дида мешавад, натиҷа надод. ду тӯб дар майдон аст. яке аз онҳоро ҳоло аз майдон берун мекунанд. ва бозам як ҳамлаи хатарноки дигари австралиягиҳо ки метавонист роҳандозӣ шавад бартараф мешавад. онро тавре дидед Наи Сафӣ бозигари шумораи 10 ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромада буд бартараф намуд.
خب داور چی اشاره میکند؟ نه، قاعده ویرانکنی نیست. از نزدیک دروازه باید توپ به بازی درآورده شود. بگذشت سالها دوستان گرامی ممکن است در آینده نزدیک شماره دسته‌های شروع کننده در مرحله نهایی جام آسیا بین دسته‌های دخترانه تا 16 تیم زیاد کرده شود. حالا طوری گفتیم 12 دسته اشتراک میکند. مثال در مرحله انتخابی در مجموع 32 دسته اشتراک کرده است که این بسیار یک میتوانیم بگوییم پیشروی خوب است، زیرا در سالهای قبلی چون شماره زیادی دسته ها اشتراک نمیکردند در مرحله انتخابی و باز هم طور بالاتر گفتیم هر قدر رقابت پذیری زیاد شود سال به سال باز آن برای رشد فوتبال زنانه در منطقه زمینه میگذارد. در مجموع اگر ما فوتبال دخترانه تا 20 ساله را بها دهیم، خودی فیفا از سال 2002 راه اندازی چمپیونات جهان را شروع کرد تا امروز علاقه 11 مرتبه مسابقه گذاشت. بار 12 سال 2026 برپا می شود و در آن بسیارتر دسته های پیروزی به دست آوردند که قسما نمایندگان آسیا هستند. برای مثال کره شمالی 3 دفعه قهرمان جهان است در این سن سال، ژاپن 1 دفعه، چین 2 بار در فینال بود اما هر دفعه مغلوب شد، کره جنوبی 1 بار جای سوم را گرفته است و همین دسته های آسیایی خیلی نتیجه و دستاوردهای شایان دارند. از قطعه های دیگر آلمان 3 دفعه، امریکا 3 دفعه در این سن سال میان دختران پیروز شدند و 1 بار دیگر سال 2022 دسته دخترانه تا 20 ساله اسپانیا ظفر یافته است. خب در مجموع تمایل فوتبال جهانی رو بگیریم، باز هم همون دسته های منتخبی اساسی فوتبال مردانه در دنیا مثلا در اروپا که کامیاب هستند در فوتبال زنانه نیز نتیجه خوب دارند. آلمان، اسپانیا، نیدرلند، فرانسه، انگلیا و از کشورهای دیگر امریکایی ایالات متحده آمریکا که پیوسته در فوتبال زنانه پیشرفت است، برزیلیا، کلمبیا، از افریقا دسته نیگریا را گفتن ممکن که چند دفعه جایزه داشته است در این سن سال در چمپیونات جهان. خلاص همین دولت ها پیشگامان اساسی فوتبال زنانه در دنیا هستند. هجوم های پای در همی زیاد از سوی فلسطینی ها برطرف کرده شد، یعنی در نظر داریم هجوم های حریف را آنها برطرف کردند. اسرائیل تلاش های زیاد کرد تا گل چهارم را هم به هدف رساند اما این همه جهد و تکاپوی آنها دیگر ثمر نمیدهد. به هر حال حسابی بزرگ امروز هم واقع گرفته می شود. دسته فلسطین هرچند با حسابی کلان مغلوب شد اما خودتان دیده است که آنها خیلی قناعتمند هستند از آنه که امروز در بازی بسیار مهم زدی چون این حریف قوی و توانمند این گونه مقابلت کردند. بازی با همین خاتمه می‌یابد. دوستان گرامی سال سپاس می‌گوییم که طول این مدت همراهی ما بودید. تا دیدارهای دیگر صحتمند و کامیاب باشید. خیر.
score is Palestine, New Australia.